нимишавай ты да хона чароға хомӯш када рӯи диван порӯи помишката оғӯш када фикрои ахела сар дар репакома гӯш када мара меша нағз дида намеша фаромӯш када хитати жерфа кади дарахти бемева кади асалака серва кади шуна када бева кади хита каралева кади фикри камбағал накади муаммо ишқи маму хемондак ты ҳал накади ба гуфтам амал накади рамазон аралты кади ма ғами ишқ надоштам мара касалты кади нозу бозори ҷимбид фаҳмиди нархи асала нахости зинда бидани ишқа оварди аҷала диди ки марги ишқи мо нашикастак миён ма диди ки дарди ты дига намесӯзона ҷон ма бари каседа набоши ты мара ёд мекунӣ фикри омадан танаки беҳуда ход мекунӣ серкори ты имрӯзо беҳисоба кенти ҷурат бисёри шамас мекунад тамошои фигурат чандин касора гишна чандин касора сер кади наваки ёд мекунӣ медонӣ ты ки дер кади серкори ты имрӯзо беҳисоба кенти ҷурат бисёри шамас мекунад тамошои фигурат чандин касора гишна чандин касора сер кади наваки ёд мекунӣ медонӣ ки ты дер кади эхидо ранги ма хоришки дахандазоришки буфама сухтан чия эшқ ягон коришки ранги ма мунтоҷишки ғам бите сархамишки намониш хандидан як гирдоби ғамишки ки ай қичоқи дигаро роим накна суратоша как бутамада похай рӯи дил да пай пошай номроша чордин кадам дониста ки бо аз ёда интихоб кадак развода ограничени завода дига несай рамазе фаҳмонад насиҳат кна дига несай рамазе ки дардо тасиҳат кна бари ты да пири қила мебинам панҷта шашта ай пишти ты алкашам бефаҳми меалкашка ты парто рақсота дасай тод ма дидан гирам хандидан гирам не ки ай дурум бо сухтан гирам фаҳмидим як чирада ҳаёти то хиронодамам ты дарон дила ба сӯзани ғамат духтан гирам серкори ты имрӯзо беҳисоба кенти ҷурат бисёри шамас мекунад тамошои фигурат чандин касора гишна чандин касора сер кади наваки ёд мекунӣ медонӣ ты ки дер кади серкори ты имрӯзо беҳисоба кенти ҷурат бисёри шамас мекунад тамошои фигурат чандин касора гишна чандин касора сер кади наваки ёд мекунӣ медонӣ ки ты дер кади нимишавай ты да хона чаро